омадӣ хушомадӣ лайкакота бибинам. Ассалому алайкум. Имрӯз 16 декабри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомону 50 дирҳам. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чӣ гап мезанем. прескинаки фурӯшӣ ҳастай. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Данғара, ноҳияи Ёвон, шаҳри Кӯлоб. квартираҳои арзон гӯш кунед. квартираҳои арзон сар мешавад шаҳри Исор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб ва бисёри бардураи Россия хоҳиш карданд ки як квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бимон савду тиҷӣ. гап нест бардураи азиз, як квартираи арзон дига ай шаҳри Душанбе дар ҳамин видео гап мезанам. қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 65000 сомониш мега. бардураи ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 531000 рублда бихаред. хулоса бардураи азиз, ин видео конкретнее тамошо кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нувераҳакои бобош шумо фаҳмидед? ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаанд. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардураи азиз, акба чаячкидор навора сар мекуна, як чойник лимончоя дар пештон бигирена, видеои мара то охиша тамошо кунен. боварӣ дорам ки касе ки сум дорен ай ҳамин видео ягон хона мехаренда. бардураи азиз, сар мекунем ай ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. ҳозир ман маълумотша гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, колхози Шатал, участкаи Лагмон. бардураи азиз, шаҳри Кӯлоб, колхози Шатал, участкаи Лагмон. бардураи азиз, 15 сотиқ заминай мега ки овусвет дар пешай мегзарониш тамом. мақсад овусветш проблема набудай, ҳуҷҷатош қарор дора. бардураи азиз, наздикӣ ами мисол ҳавлида мактаб, магазин, масҷид наздик будай. нарша гуфта ки 150000 сомонӣ бугӯ. бардураи азиз, ин рақамҳои десен ватсап дора. марҳамат занг бизанен, ҳавлии фурӯширо ай шаҳри Кӯлоб бихарен. нарша гуфта ки 150000 сомонӣ бугӯ. касе харидор бошем бардураи азиз, барои нархиш бо арзон мекуна. фақат шумо занг бизанем, бигӯен ки номероро ай канали савду тиҷа гирифтам. видеои пешинара комментариҳоша хондам. бисёри бардураи Россия гуфтанд ки квартираи арзон ай шаҳри Исор монед. ина бардураи азиз гӯш кунед, маълумотша гап мезанам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, пеши стадиони Навда. бардураи азиз, шаҳри Исор, пеши стадиони Навда, дом 7 этажа, новостройкаи. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 38 квадратни метрай. ремонтш бардураи азиз нав кардаги, ремонти замонавӣ, овусвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, квартира ба чизи чораш фурӯхта мешавад. бардураи азиз, дом новостройка, мақсад ки домои нав, як хонага 5 этаж, шаҳри Исор, пеши стадиони Навда будай, нархиш 285000 сомонӣ гуфта гугӯ. 285000 сомон. бардураи азиз, ба ҳама чизи чорашай. маълумотша дар бар экран нависагӣ. бардураи азиз, касе ки ай шаҳри Исорен, занг бизанен, квартираи арзона бихарен. чиликакотон дарда набина, лайкои бепла аётон набурорен. бардураи азиз, бо диққат гӯш кунен, як чизи зура гап мезанам. мумкин бисёрода дар кор боша. прескинаки фурӯшӣ, истеҳсоли қирғиз. дар қафои трактор мечаспониш, кор мефармонӣ. алаф, ришқа, ҷигорира пресс мекуна. ту метавонӣ ки бихарӣ, ана сумои рублта пресс кунӣ шеринар. ду табалони нав задагӣ, состояниш созай, дар ҳолати техникӣ қарор дора. адрес бардуро ноҳияи Вахшда будай. ноҳияи Вахшда, нархиш 35000 сомон.
касе харидор бошем бо муомила мекна. соҳибаш гуфт ки срочни пул дар корай 35000 сомонӣ. бисёри бардурои Россия мегӯянд ки мо амиру бала ба сӯзан мекӯем ба шохӣ не. мо дар хонаи арзон бумон. Ина бардурои азиз як хонаи арзонак барои шуморо ёфтам. бовар кунед нархаш зур айда. пул мешавид ҳозир худам мехаридамаш. бовар кун нархш гарини ай. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Булёни Поён. гӯш кайсем бардурои азиз, ноҳияи Данғара, деҳаи Булёни Поён. дар 8 сотиқ замин д дар хона ба як калдори калонаш кардагиай. мақсад 8 сотиқ замин д дар хона як калдори калон дора. ремонти хонаҳо миёнаай мега дар даруни хона кухни ҳамом доштай, овсвеч мега ҳастай уҷатоша маслиҳат мекне. қариби хона дар маркази саломатӣ, магазин наздик будай. нарша бардурои азизам 65000 сомонӣ мега. 65000 сомон. занг бизанед, маслиҳат кунед. я лайк, я комментария фасон бинавис шеринар. бардурои азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат. гӯш кесем бардурои азиз, ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат. 8 сотиқ заминай 4 дар хонаи калон ба д калдораш дора. 4 дар хонаи калон ба д калдораш, беғарзи 4 дар хонаи калон бо д хонаи майда дора. бардурои азиз, ремонти 4 дар хонаи калон замонавӣ кардагиай, мақсад ки тенҷи бадай, д хонаи майдаш ремонт дора. масъалаи овсвеч мега ҳастай уҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дта дарвоза дора, банияи дарунӣ ва берунӣ доштай. бардурои азиз, ошхона, аловхона, ҳоҷатхонаам доштай. дӯстони азиз, 70% чизои хона меистодай. мактаб, балниса, масҷид, райкалон наздикай. нарша бардурои азиз 300,000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо муомила дора. 300,000 сомон бардурои азиз, касе харидор бошем бо арзон мешидай. бачаёча тамошо кардеси охи? агар тамошо кардеса боши бугӯ ҳо ака тамошо кардесаме навора давомте. бардурои азиз, барои чӣ гапа гуфтам? барои квартирои арзон дагзаштем. бо диққат гӯш кунед мара. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Наврӯз гуфтагиай. посёлкаи Наврӯз, духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 42 квадратай. бардурои азиз, дом навастройки, яъне ки домои нав, квартира ремонт доштай, нав ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот дагиай ки ди комната срочна савдо мешава. нархш бардурои азиз 195,000 сомонӣ мега. 195,000 сомон. квартира дар шаҳри Ваҳдат будай. маълумотша дар бар экран нависагиам. касе харидори аниқ бошем бардурои азиз, занг бизанед, маслиҳат кунед. бардурои ки ай ғарибӣ гуфта будем ки квартира арзон ай шаҳри Кӯлоб бумон, ина марҳамат гӯш кунед. аз куҷое ки хона замин квартира намондисам, комментария бинависен ва агар ягон реклама дошта бошед, номерои ма дар якум комментария ҳастай. хуб дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи 9 микрорайон гуфтагиай. ана якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 52 квадратай. домои пешинаи бардурои азиз, квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот дагиай ки срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 9 микрорайон, Борбад гуфтагиай. бардурои азиз, нархаш 200,000 сомонӣ мега. марҳамат бардурои азиз, маълумотша дар бар экран нависагиам. касе харидори аниқ бошед, занг бизанед, маслиҳат кунед. ана к мегзарем ба 8 эълони имрӯза. громкости телевизорта пастар шеринар ки квартираи арзон ай шаҳри Душанбе гап мезанам. успед кади харидӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 46 микрорайон. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 33 квадратни метрай. дом навастройка, квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот дагиай ки якхонагаи фурӯшӣ дар 6 этаж қарор дорад. дом бардурои азиз 16 этажа будай, мақсад якхонага дар 6 этаж. дӯстони азиз, дар 46 микрорайон қарор дорад, соҳили лави дарё гуфтагиай, дом бучидагиай. камтар савдо мешавад. дӯстони азиз, камтарак савдо мешава мега, алиш намешава. бардурои азиз, касе харидори аниқ бошен, арзон мешидай. нархаш 222,000 сомон. камтар арзон мешава. зангш биза.
ана ка гил дар болои кӯза лайка биза душманои савду тиҷӣ бисӯза. ҳейф нигаҳаш ки тенҷи бад гуфтама. Бардури азиз, ҳамин лайка пешонишда биза касе меҳмон бошӣ форат видеои мара якмин шида тамошо кунӣ. мақсад ҳамин подписатсия баҷиқ. Подписатсия раҷиқ ди видеои ма ту дарафтан мегира шеринар. ҳамин гапи мара дар асабат қайдиш шеринар. ҳамин лайка қати подписатсия ҷиқ ди зангулачара бологӣ дамонди ку. видеои ма ту дарафтан мегира. ҳамин як рӯз пас видео мекунам, видеоҳои чотки мақсад ту дарафтан мегира. барои ҳам бардури азиз уққа вақта намегира. ҳамин подписатсия раҷиқ ди зангулачара бологӣ дамон ва барои ҳамин меҳнатҳои мо, барои чақчақҳои мо як дона лайкира биҷиқена қалан, як дона лайк, як комментария фасон ва подписатсияра биҷиқен, зангулачара бологӣ дамонен шеринар. бардури азиз, аз киҷое ки хона, замин, квартира дар кораи комментарияда бинависен. ва агар ягон кас реклама дошта боша, замин, хона, квартира, ароба, мисол чизе ки барои фурӯш боша, инами рақамҳои дестем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидороро дар видеои навбатӣ, яъне ки видеои навда рекламаи киногиш мекунем. хай бардури азиз, гапо ҳамун гапо, аётон аброрен. Хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.